бозии санҷишии рафиқона миёни дастаҳои равшани клуб ва ҳулбуки восе дар доираи марҳилаи омодагӣ ба мавсими нави футбол баргузор шуд, ки дар ҷараёни ин бозӣ мураббиён тамоми футболбозони дар ихтиёр доштаашонро аз санҷиш гузарониданд. Пеш аз ҳама баргузории ин бозӣ барои дастаи равшан муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мегардад, зеро баъди рой ёфтан ба Лигаи олӣ ва дарёфти роҳхати бозиҳои осиёӣ, ситоди мураббиён ба даста якчанд футболбозони дохиливу хориҷиро даъват карданд. ҳузури мухлисони зиёд дар варзишгоҳ низ ба футболбозон илҳоми дигар бахшид ва дар нимаи аввали қисми якум дастаи равшан ба задани голи нахуст шарафёб шуд. голи дастаро собиқ футболбози дастаи ҳулбук ва ҳамзамон дастпарвари равшани клуб Авасон Қамчинов ба самар расонид. дар нимаи аввали бозӣ футболбозони дастаи ҳулбук низ имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дарвозабони ӯзбекистонии равшани клуб, ки дар давраи санҷишӣ дар ин даста қарор дорад, зарбаи ҳамлавари дастаи ҳулбукро баргардонид. дар навбати дигар бошад баъди 1-1 баромадан дарвозабони даста дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ дод, ки довари марказӣ зарбаи 11 метра таъин намуд. Самариддин Расулов аз дастаи ҳулбук имконияти ба дастомадаро ба гол анҷом дод. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дар ҳайати ҳарду даста тағйиротҳо ворид карда шуданд. шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов дар қисмати дуюми бозӣ бештар дар хати ҳуҷум қарор доштанд ва чанд маротиба ба дарвозаи рақиб гол заданд. агарчи дар навбати аввал голи задаи Некру Салимзода ҳолати нобозӣ ҳисоб шуда бошад, дар навбати дигар бошад партофти ҳамлавари канории Ӯзбектабур аз дастаи равшан Нодирбек Ибрагимовро сарбони даста Ҳасан Рустамов ба гол анҷом дод. дар идомаи бозӣ баъди партофти Ҳасан Рустамов ҳамлавари дастаи соҳибони майдон Аваз Қамчинов голи дуюмро дар ин бозӣ ба номи худ сабт кард. дар дақиқаҳои охири дидори имрӯза бошад боз ҳам Ҳасан Рустамов ба задани голи навбатӣ дар ин бозӣ шарафёб шуд. ҳамин тариқ аввалин бозии санҷишӣ баъди мукаммал гардонидани даста бо пирӯзии дастаи равшан бо ҳисоби 4-1 анҷом пазируфт ва мухлисон имкон пайдо карданд, ки аз наздик бо футболбозони навдаватшуда шинос шуда расмгирӣ намоянд. бозии мо як характери санҷишӣ дошт. барои ҳамин тими ҳулбуки восия ки аз тимҳои пурқуввати ҳамин лига якуме бошад, барои мо як бозии рафиқона кардем. дар пеш ҷоми лигаи Тоҷикистон дар Баҳористон аст. барои ҳамин мо нақша дорем дусе бозӣ кунем, ҳайати дастаи худро маълум кунем. футболбозоне ки нави ба даста омадан, албатта бозии ки асосие ки онҳо бозӣ мекарданд онро ишона доданд ва чунки бозии аввал аст ва нақшҳое ки дорем дусе бозии дигар рафиқона, бозии оста бозӣ хуб мешавад. хоб боз ҳаст ам хеле футболбозоне ки то ҳол ба даста нома бошанд. бале, се бозингар аз Гана имшоб ба Тоҷикистон меояд ва ду чихеле ки хитондем Карматло Саидов набуд ва боз як бозингари дигар онҳо ба даста давар кардем. 4-5 бозингари дигар ба даста пайваст мешавад. мо ҳама бозингароне ки зиёда аз 98% бозингарони ман аз шаҳраки восе мебошанд ва ду бозингар Муҳаммадҷон ва Сиябуш аз клуб аз дастаи равшан даъват шудааст ва ман бениҳоят хурсандам, ки он бозингароне ки аз ноҳияи восеанду имрӯз як талоши хуб, як меҳнати хуб карданду то дақиқаи 70 гӯяд ихе бозии хуб нишон доданд. ман бениҳоят аз бозии онҳо хурсандам ва ман ҳаракат мекунам, ки саҳми худро бисёртар ҳам бозингарони гӯем муқимӣ гузоранд, чунки бо онҳо дар лигаи якум осонтар аккоз кардам ва вақте ки бинем агар мабодо дар ягон гӯем ки мавқеъ агар ягон сустиро пай барем, мо ҳаракат мекунем, ки боз ба даста бозингарони дигар даъват кунем.